фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид. Он дар толори китобхонаи вилояти оммавӣ ба номи Тошхоҷа Асири гузаронида шуд. Дар китобхонаи мазкур хонандагон аз тамоми муассисаҳои таълимии шаҳри Хуҷанд иштирок варзиданд. Дар фестивал озмуни мазкур китобҳои зиёд ба намоиш гузошта шуд, ки дар он ҷо муаллифон низ иштирок намуданд. Фестивали мазкур аз санаи дуюм оғоз гардида то 9 апрел давом хоҳад кард. Байром Мирсаидов, директори китобхонаи вилоятии оммавӣ ба номи Тошхоҷа Асирӣ, аз баргузори фестивал изҳори хушнудӣ намуда таъкид кард, ки китоб беҳтарин дӯсти инсон аст. Маҳз мутолиаи китоб ҳаст, ки наврасону ҷавонон сатҳи дониши худро баланд ва такмил медиҳанд. фарҳанги китобдорӣ, фарҳанги мутолиаи китоб, муҳаббат ва сарчашмаҳои дониш, илму хират дар байни тамоми қишрҳои ҷомеа, хусусан дар байни кӯдакону наврасон афзун мегардад. Яке аз мақсадҳои асосии ташкил ва баргузор кардани фестивал ин беҳтар намудани сатҳи дониши насли наврас ва ҷалби онҳо ба хондани китобҳои илмиву бадеӣ ба ҳисоб меравад. Бояд қайд кард, ки дар фестивал гурӯҳи шоирон ва нависандагони шинохтаи тоҷик, дӯстдорони китоб иштирок намуданд. Онҳо барои иштирокчиён шеърҳои тарбиявиро қироат карданд. Малика Қосимова, китобдори дараҷаи якум дар китобхонаи оммавӣ ба номи Тошхоҷа Асирӣ фаъолият мекунад. Вай мегӯяд, ки ташкили ин гуна фестивалҳо барои васеъ намудани ҷаҳонбинии кормандон мусоидат мекунад. در دوران شوروی در تاجیکستان چون دیگر جمهوری‌های اتحاد در تعطیل تابستانی مکتب بچگان عید هفته عمومی اتفاقی کتاب کودکان و نورسان برگزار می‌شد که هدف اساسی آن معرفی و ترغیب ادبیاتی برای کودکان و نورسان انتشار یافته محسوب می‌یافت. Мағзуна Ҳамроҳбоева, муовини китобхонаи вилояти оммавӣ ба номи Тошхоҷа Асирӣ низ аз ташкили чунин чорабинӣ изҳори қаноатмандӣ карда, иброз дошт, ки фестивал ҷумҳуриявӣ буда на танҳо дар шаҳри Хуҷанд, балки дар тамоми минтақаҳои кишвар гузаронида мешавад. Ҳадафи асосӣ баланд бардоштани завқи китобхонӣ дар ҷавонону наврасон мебошад. имрӯз мо хеле хурсанд ҳастем, ки дар китобхонаамон фестивали ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон оғоз гардид. Ин фестивал дар аввали моҳи Найсон, яъне аз 2 то 9 апрел доир мегардад ва дар саросари ҷумҳуриямон баргузор мегардад. Як гурӯҳ хонандагон дар фестивал озмун фаъолона иштирок варзиданд. Хонандагон китобҳое, ки дар таътили тобистонаи худ хонда буданд, ба ҳозирин нақл карданд. Фестивали ҷумҳуриявӣ бо намоиши саҳначаҳои ҷолиб Сароидани суруд идома кард. гузориши Шаҳзода Айюбова ва Насибҷон Абаев барои барномаи Тилоатии Хабар.